чанд лаҳза пеш рақобати муштзани тоҷик Давлат Болтаев бо рақиби худ ба анҷом расид ва дар макони баргузории бозиҳои осиёӣ ҳамкорамон Парвина Ашурзода қарор дорад. ҳоло мо имкон дорем ки бо ӯ дар пахши мустақим бошем ва охирин хабарҳоро аз рақобати бокс пурсон шавем. Парвина. салом ба кулли мухлисони телевизиони варзиш ва имрӯз воқеан рӯзи фараҳ аст, рӯзи шодӣ аст, чун ин навиде ки айни замон мо дорем медали тиллои бозиҳои осиёӣ дар намуди боксро ки айн чанд лаҳза пеш Давлат Болтаев дар намуди бокс дар вазни 92 килограмм ба даст овард. Воқеан шоми ҳамаи тоҷикони рӯи дунёро хуш кард. мо низ дар воқеъ шоҳиди як рақобати бисёр зебо, диданӣ, шадид гаштем ки ин ҳиссиётро дигар гуфтан ҳам душвор мешавад. Айни замон Давлат Болтаев дар назди мо қарор дорад, мо бошад аввалин суханҳои ӯро пас аз ба даст овардани медали тиллои бозиҳои осиёӣ пурсон мешавем. Медали тилло муборак бошад. Давлат, чӣ гуфтанӣ доред ба мардуми Тоҷикистон? Спасибо большое всей нации таджикского народа. Я горжусь, что я таджик. Я хочу сказать огромное спасибо нашему лидеру страны, президенту Таджикистана Эмомали Рахмону, а также мэру города за то, что они делают вклад, поддерживают спортсменов и мотивируют таким поощрениями, то, что у нас еще больше мотивируют. Мы и так всегда мотивируемся, чтобы флаг понять на мировом уровне, чтобы флаг наш стоял всегда на первом месте. Медали ки ба даст овардед барои шумо чӣ аҳамият дорад? Ин орзуи деринаи шумо буд? Да, конечно. Я очень долго к этому шел, это мечта. Ночью спишь, бывают трудности, ты идешь на тренировку, не хочешь тренироваться, думаешь, почему не получается, проигрываю на чемпионат Азии. При первом бою я вылетел, хотя должен был выиграть. На чемпионат мира не сложилось, думаю, почему же я же все делаю, почему не получается. Но значит, у Всевышнего своих планах, как говорится, хочешь рассмешишь Бога, расскажи ему о своих планах, так что вот. Спасибо. خب тамошобинони азиз, чӣ тавре ки мебинед ҳиссиёти ҳаяҷони Давлат бениҳоят зиёд аст, тасвирно карданист, ҳаяҷони нотакрор дорад. Албатта мо ӯро мефаҳмем. Ногуфта намонад ки ба ғайр аз оне ки Давлат Болтаев медали тиллои бозиҳои осиёиро ба даст овард, вай ҳамзамон рохати бозиҳои олимпии Парижро низ соҳиб аст. фардо боз як муштзани дигари кишвар Миҷгона Самадова барои ишғоли зинаҳои ифтихории бозиҳои осиёӣ мубориза мебарад. омодагии ӯ ба рақобати навбатиаш чӣ гуна аст? бале, пагоҳ, яъне 4 октябр мо интизори рақобати муштзанбонуи тоҷик Миҷгона Самадова ҳастем. ӯ дар вазни 57 килограмм дар даври ниманиҳоӣ бо варзишгари қазоқ нерӯ месанҷад. ин рақобат барои Миҷгона хеле муҳим аст, зеро ӯ метавонад бо шикаст додани варзишгари қазоқ имкони ба даст овардани нишони тиллои нуқраро ба даст биёрад, яъне вай ба финал барояд. Вале инро низ бояд қайд кард ки ҳарифи Миҷгона чандон ҳарифи осон нест, чунки дар радабандӣ айни замон варзишгарбонуи қазоқ зинаи аввалро касб мекунад. Вале боз мо имрӯз дар тамринҳои Миҷгона ҳузур доштем. ӯ худро хеле хуб ҳис мекунад, ҳам аз ҷиҳати равонӣ, физикӣ, ҷисмонӣ хеле дар сатҳи хуб аст, худро хеле хуб ҳис мекунад. аз ин рӯ умед мебандем ки метавонад бар ин ҳарифи қазоқи худ зафар биёбад. ногуфта намонад ки новобаста аз натиҷаи рақобат бо варзишгари қазоқ Миҷгона аллакай медали биринҷиро ба худ кафолат дода аст. ҳамзамон ӯ рохати бозиҳои олимпии Парижро аввалин шуда миёни варзишгарони тоҷик ба даст овард. як дастоварди дигаре ки Миҷгона дар бозиҳои осиёӣ нишон дод, ӯ аз намуди муштзанӣ аввалин бонуе аст ки медал ба даст меорад. дар таърихи варзиши Тоҷикистон бошад, пас аз Моҳру Ҳалимова ӯ дуюмин варзишгарбонуи тоҷик маҳсуб мешавад ки дар бозиҳои осиёӣ соҳиби медал мегардад. ба ҷуз аз бокс, аз намояндагони кадом риштаи варзиши кишвар боз медалро интизор шудан мумкин аст?
якчанд навъи дигар боқӣ мондааст ки варзишгарони тоҷик баромад хоҳанд кард дар доираи бозиҳои осиёӣ. Ин ҳам бошад гӯштани тарзи озод ва юнонурумӣ, ҷиу-ҷитсу, рақси варзишӣ ва каратедо. умеди мо албатта аз ҳамаи навъи варзишҳо медал аст, вале ба ақидаи коршиносону мутахассисон маҳз дар намуди гӯштани тарзи озод, юнонурумӣ ва ҷиу-ҷитсу мо имкони хуби ба даст овардани медалро дорем, чунки варзишгарони риштаи гӯштани тарзи озод, юнонурумӣ ва ҷиу-ҷитсу солҳои охир, рӯзҳои охир дастовардҳои хеле хуб доранд ва дар қораи Осиё сатҳи рақобатпазирии онҳо хубтар аст. имрӯз аллакай варзишгарони риштаи ҷиу-ҷитсу ва гӯштани тарзи озоду юнонурумӣ вориди деҳаи бозиҳои осиёӣ шуданд. пас аз истироҳат онҳо аллакай аз пагоҳ тамринҳоро оғоз мекунанд. ҳайати ҳарду мунтахабҳо комил аст. аллакай якчанд марҳилаи машқҳои дастаҷамъиро пушти сар карданд. хеле дар сатҳи хуб худро ҳис мекунанд ва онҳо низ боварӣ доранд ки дар ин мусобиқа дасти холӣ намемонанд. мо низ умед дорем ки варзишгарони тоҷик хазинаи дастовардҳои варзишии тоҷикистонро аз бозиҳои варзишӣ боз ҳам пур менамоянд ва умед мебандем ки имрӯз варзишгарони тоҷик парчами тоҷикистонро дар сатҳи қораи Осиё миёни 45 давлати қора парафшон месозанд. Омина. Ташаккур, Парвина.